ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, мо дар имрӯз боз якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои наву рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат шумоам дар WhatsApp имои экраномада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Хона дорем, замин дорем, квартира, мошин, ягон аппарат, ягон техника чизе ки боша, марҳамат дар рақамҳои WhatsApp экраномада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. ҳозир мо дар имрӯза навор чӣ хона, чӣ замин қабул кардем, ҳамаша мегӯем ва навора сар метусун азиз. Номерои ҳар як кадом боша, мо дар ҳамон видео, дар давоми видео мондагӣ кадомеша ки махқул кардем занг занем. Хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Панҷ, аз ноҳияи Рӯдаки қабул кардем дӯстони азиз, аз ноҳияи Хуросон бо нархи арзон, аз территорияи шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор дӯстони азиз, территорияи дигар тарафҳо, шаҳрҳои Бухтара, Ҳисору, Ваҳдату, Кӯлобу, Данғараву, обшим нархҳои хонаҳои тайёр ва коробка аз нархҳои 55 000 сомонӣ, хоб 75 000 сомонӣ, 80 000 сомонӣ ва 100 000 сомонӣ баъд болотарам хел сар мешавад. Ва курси имрӯза бошад 115 сомону 50 дирам. Мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшии имрӯза марҳамат рафтем. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай дӯстон ки бо нархи арзон мондагӣ ва срочное. Хона қарор дорад дар ноҳияи Панҷ, участкаи коммунизм дӯстони азиз ки ҷои ободӣ шуда, ҷое ки обсвет дорад, ҷои кушодӣ барои ҳама чӣ кардан мешавад. 18 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст. Хонаҳои калон 3 дар хона аст. Дӯстон азиз, 2 намуд об дорад. Оби мақсад ки ватапровод ва дигар намуд обо ҳастай. Об дорад карочи. Хона бо ҳамаи чизе чорааш фурӯхта мешавад. Дӯстони азиз, хона, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, оғулхона, кухни, гарнитури хеле тоҷикӣ кардагӣ аст. Кухни гарнитур девода кардагӣ аст. ҷои мулхона, ҷои ҳезумхона, ҷои аловхона, дегдонхона, оғул барои ҷои гов мол кардан боз боғам дорад. 80 дона зиёдтар мегӯяд. дарахтони мевадиҳанда мисли боғ дорад. Дӯстони азиз, обши мева метиҳам ва аз се тараф мегӯяд роҳ дорад. роҳи мошингард ва дигар чизо то мақсад ки района мегӯяд аз худа то роҳи калона то сентра. Дӯстони азиз, ҳамагӣ 14-15 километр мегӯяд роҳ аст. наздикиш да магазин, мактаб, масҷид ҳаст. Дӯстони азиз, инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100% боз бо чизи чораш кати кресла, диван. Дӯстони азиз, амхе чиё кухни гарнитур ҳама имчош кати метиҳанд. Дӯстони азиз, хонаҳо ремонт доранд. нархаш ҳамагӣ 150 000 сомон бо ҳамин чизи чораш. Креславу диван, ин хеле ҷои мулхонаву заргӯшхонаву 80 донага дарахтони мевадӣ, аз се тараф роҳ, об, свет, 18 сотиқ замин, боғ, инам хеле чиё кати. нархаш ҳамагӣ 150 000 сомон аст ки бо ҳамирам муомила мекунанд срочно. И хеле нархда ред ки меғалата акада срочно сум нархош даем. нарша хона мақсад ки ҳамин хеле арзон мондиянд ва бо ҳамаи чизе чораш кати. мактаб, масҷид ҳамаш наздики, райондам наздик аст. Дӯстони азиз, хоб прамои рақамҳои Россия дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. ягон савол боша, ягон маълумоти иловагӣ марҳамат занг занед. иҷа ҷои зуре бо барои гов мол карданам мешавад. метавонед ки мисол занг занед бо маълумоти пурраша гиред. ноҳияи Панҷ, участкаи коммунизм. Дӯстони азиз, ҷои хуба мегӯяд бо кондитсионер ва дигар чиzoи лозимиам дорад. марҳамат бештар маълумоти пурраша аз рақамҳо гирен ва шахсоне ки мисол агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон аппарат техника барои фурӯхтан, барои реклама кардан, марҳамат дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram рӯй кунем. мо рекламада мемонем. мегзарем ба деюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ ҳастай ки бо нархи арзонаи срочнаи хона қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати Қизиққалъа. номи пештараш дӯстони азиз, Бандар. 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 сотиқаш мегӯяд ҳуҷҷатош кардагӣ тайёр ҳастай. як хонаи калон қати калидор баняш кати дӯстони азиз дар дуруш ҳуҷҷатхонаш кати тайёр ҳастай. бо ду хона дигар фундаментош рехтаи қати кухни ва дигар чизои фундаментош бардошта. боз як камази дигар ғишти пухтаи овардагӣ, як зили дигар калон ғишти пухта барои хонаҳои отдельно карданаш. як хонаи калон қати калидор баняш кати тайёр аст. боз ду дар дигар хона фундаментош қати кухни дигар чизош кати рехтаги аст. боз як камази дигар, як чиз дигар мақсад ки ғишти пухта дорад. боз 30 дона дигар мегӯяд дарахтони мевадиҳанда дорад. хоб 21 та дигар мегӯяд арча дорад. свет, дӯстони азиз, обуш мегӯяд ҳастай, фақат светша мегӯяд мекашед, симуш мегӯяд овардага, симша мекашем. гирди хона поли худ бо симтур кати, яъне кашидаги маҳкам астай. хона ремонти замонавӣ кардагӣ астай. анаки нархи хонара гӯш кунед ки нархи хона аҷоибота. нархи хона ҳамагӣ 80 000 сомонӣ астай ки бо ҳамирам камтар муомила мекунанд. срочна сум дар кора.
дӯстони азиз, ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин хона шумо агар хоҳем фаҳмидан аниқтар, парамои рақамҳои TCL якумаш дастӣ 9095, дуюмаш рақамҳои 918, ахираш 8748 ишам кор мекунад. Ҳар ду дӯстон азиз, ҳар ду рақамҳошон кор мекунад. Маълумот дигар маълумоти пурша гирен срочно. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон ки замини кушодкатӣ ҳастае. хона қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Даштак. 16 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду хона кардагӣ тайёр аст ки боз хонаи баракам як таи дига дорад. ду хонаи барака як ду хонаи калон як тага хонаи барак ҳастае ва 16 сотиқ дига замине замини кушода ҳастатон азиз. ҳамашо бо фаҳмонда метиҳем. дӯстони азиз, об свет мега дорад. обуш дар хона ҳастае, водопровод гузаронага ҳастае, обуш ҳастае. гирди хона маҳкамае. документош мега 100% то района мега 14-15 километр мега роҳ ҳастае. акр ҷои гов мол кардана мега хеле дора, мисол мешавад дар дуни хона кунӣ, ҷош майдатар ҳастае, метавонӣ хай кунем. якчанд амо дарахтон хонаҳоро хай суратош ай дуртар гирифтага ҳастад. дӯстони азиз, ноҳияи Данғар, деҳаи Даштак. обши ду дар хонаи калон ҳастае, боз як хонага барак, қатӣ кухни баняш катияе. нархаш мега обши қатӣ замин хона, қатӣ хонаҳои барак, хонаҳои тайёрш катӣ ҳамагӣ ҳамашон 350 000 сомон ҳастае. дига арзон мегад намешавад. 350 ахирон нархша мега ҳамин хел соҳибаш нависиян. бо кадоми шумо ки донед ҳаминҷа ки ҷоя мисол чӣ хела метавонед ки маълумотои пурраша гирем, бо нашод ҳамаша худтон қатӣ соҳибаш маслиҳат кунед. хай хонаи кушод ҳамаша фаҳмонатонед ҳуҷҷатош 100% мега хонаи барак баъд дораги хонаи тайёр ҳастае. хоб ин ҳамин промои рақамҳои вавилони ҳисоб шуда рақамҳоро ватсап ҳам дора, метавонед занг занед маълумотои аниқ ва пурраша гирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочна қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. хонаҳои тарафҳои заминиш дара ки ноҳияи Сино дорад. 2 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастад. аз гирди хона маҳкамае. хоб ба квартира мегад алиш мекунем. хонаҳо хай ремонти средне барои зиндагӣ 100% мешавад. нархаш ҳамагӣ сумаки 270 000 сомони ҳастае. боз мегад муомила ва савдо мешавад. наздикии мақсад масҷид, мактаб ва дигар чиҳои лозимӣ бо худтон аниқ мегирем. нархаш 270 та муомила мешавад. агар ягон квартира бошад мегад, метавонам ки вариантоша пешкаш кунам, бо мебинем. хоб промои рақамҳои вавилони соҳибшон ва рақамҳои ватсап шон ягон савол, ягон маълумоти иловагӣ бошад, марама занг занед. ва шахсоне ки хонаи фурӯшӣ доранд ё квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама кардан, марама дар рақамҳои 885 1225 ватсап, имо, телеграм дорад. чизе ки дорем барои реклама кардан, марама дорем кунед, реклама мекунем. ва шахсоне ки агар дар ҳамин навор агар хонаи маҳқулӣ наёфтем, квартираи маҳқулӣ наёфтем, дар комментария монависем, мо дар видеои оянда баҳри шумо ҷудо карда аз фурӯшондаҳо мегирем. лайка худи ҳозир занед, фаромӯш накунед навори моро то охири охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, срочна дар ноҳияи Шомаҳсуд, тарафи 9 километр, посёлкаи Роғуниҳо. 3 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 6 дар хона кардагӣ ҳастае. хонаи дуошона ҳастае ки 6 хона ҳастае. дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ошхона, баня ҳамаш отделни ҳастае. дӯстони азиз, ду хонаи зимистона отделния бо ошхона отделни дӯстони ва дигар чиҳои лозимӣ. хонаи дуошона, хонаҳо ҳар як кадомшон ремонти замонавӣ кардагиае. хоб 3 сотиқ замин, 6 дар хона, шаҳри Душанбе, ноҳияи Шомаҳсуд, 9 километр, посёлкаи Роғуниҳо. нархи хонара мегад 550 000 сомон гуфтесиян, бо мегад муомила ва савдо мегад дар назди хона. агар шумо маълумотои зиёдтар хоҳед, агар оиди ҳамин хона фаҳмидан, промои рақамҳои мегафони соҳибшон ва рақамҳои ватсапшон ҳам ҳастае, метавонед занг занед, маълумотои пурраша гирем. ба хотири меҳнатҳои мо я лайкира мезанем, фаромӯш намекунед. дӯстони азиз, агар ки шумо дар имконият ки бошад, навори моро дар ватсап, имо дигар сайтҳо падилсаш кунед, ё ки дар ягон рафиқотон, шахсоне ки мисол хонахар ҳастанд. ва бозам мегӯям кадоме ки дар ҳамин навораи мо агар маҳқулии хона наёбед, агар шумо хонахар ки бошед арзони қиматтар, дар комментария нависед. агар ки мо ёфтем, албатта пешкаш наёфтем, бо хай видеои ояндара ждат мекунем. дӯстон аз навора то охираш тамошо, чунки хонаҳои арзон фақат дар аввори ахири видео. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, ҷамъияти Россия, деҳаи Шоҳмансур. ҳамин хел маълумотро соҳибшон навистиям. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки 1 та ҳамон сунат ва 3 та дига мегад такхона, яке падвал дорад.
ноҳияи дӯстон азиз шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдаки, ҷамоати Россия, деҳаи Шоҳмансур. Заминашон 6 сотиқ буда, 4 дар хона кардагӣ, 1 ҳаммом ва 3 дага такхона ва ҳоҷатхона, дигар чиҳои лозимӣ. Хонаҳо хай ремонт кардагӣ замонавӣ. хона мега дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомонӣ ки боз муомила савдош мега дар назди хона. ай ҳамин адресҳое ки мо гуфтем агар кадомиш буда ки маъқул аст ки мехарен, занг занед маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳои WhatsApp ёки аз рақамҳои 918 маълумотои пурраша гирен. Марҳамат ҳамин маълумот соҳибшон пешкаш кард, мо ба шумо расонем, метавонед ки маълумотои пурра аниша боз мондагиша аз соҳибашон гирем. мо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки боша реклама мекунем, марҳамат дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp, имо, Telegram дорем. Чизе ки дорем рӯй кунем, мо рекламада мемонем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, тарафи Шарора. Дӯстони азиз, баъди Шарора мегӯяд Оқилида, Оқили поён. 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду дар хона кардага, дута хонаҳои барака. Дӯстони азиз, ки ду хонаи тайёр, ҳаммом дорад, отделни ҳоҷатхона дорад, обсвет мега ҳастай. ҳавли дӯстони азиз гидаш мегӯяд маҳкам, документош мегӯяд 100%, шаҳри Ҳисор, баъди Шарора, Оқили поён. хона мега дастрош намегӯяд мефурӯшем бо нархи 180 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуб мегӯяд дар назди хона. Дӯстони азиз, хай ҳамин хеле маълумотша соҳибшон наиста. Агар яке маҳқултон бошад, ин ҳамин як дуна рақам аст, рақамҳои мегафони соҳибшонай. саволҳои пурра ва аниша аз ҳамин рақамҳо метавонед ки занг зада гирем. дигар маълумотша соҳибшон додагӣ нестай, марҳамат занг занем. дӯстони азиз, боз мегӯям ки мақсад ки шумо агар дар ҳамин навор наёфтен, хона, замин, маҳқулитон надостед, дар комментаре нависен. мо албатта ки аз фурӯшондаҳо ҷудо мекунем. агар ки нашид, бо видеои ояндара шиддат мекунем. агар мақсад шумо ягон хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат дар рақамҳои 285 12 20 рӯй кунед. WhatsApp, имо, Telegram, чизе ки мисол ҳаста пайваст аст, марҳамат рӯй ки реклама мемонем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Гаида. се хонага квартира аст ки дари якум ошӯна қарор дорад. Квадратча бисёр мегӯяд, намедонам аниқ мекунед, ихтор мегирен. хоб се комната дӯстон, дари якум ошӯна ремонтш мегӯяд ҳастай. мақсад ки термиксам дорад дӯстони азиз, хоб ва канализатсия дорад дӯстони азиз ва дигар чиҳои лозимӣ. бо хай гиҷоштай чӣ хел астай, мақсад ҳамаша бо худ аниқ кардаме, барое ки маълумотша соҳибшо кам навистага аста, метавонед ки тариқи телефон маълумотша гирен. хоб нархи квартира ҳамагӣ 380 000 сомонӣ аст. боз муомила ва савдош дар назди квартира. хона ремонт дорад, термис, мисол телевизор, пилизор ва ҳама шароитҳои зиндагӣ дорад. квадраташ мегӯяд хела бисёр аст. дӯстони азиз, аниқ карда бо худтон аз рақамҳои мегафони 900 00 18 78 марҳамат занг занед. ба хотири меҳнатҳои мо я лайкира мезанем, фаромӯш намекунем ва агар имконият бошад силкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram ва дигар сайтҳое ки рафиқотон дорад подписаш мекунем. чӣ хонае ки лозима нависа мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар назди бозори Фаровонда. духонага квартира аст, дар сеюм ошӯна қарор дорад, 55 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва ремонтҳои беҳтарин бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. дар ҳамин суратҳо чизе ки ҳаст, бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. ремонташ замонавӣ. шаҳри Бухтар, бозори Фаровон аст, назди бозори Фаровон. нархи квартира 380 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила мекунед. ин нарха соҳибшон мондиад. доми ва фикрам нав аст, агар хато накунам сурати дом месад, ки доми нав метовад. дӯстони азиз, ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшона. ягон савол, ягон маълумоту иловагӣ оиди ҳамин квартира шумо агар хоҳед фаҳмидан, фақат тамос гирифта аниқ маълумотша гирен. хай бисёри баъд агар гап зада бошем, узрижед, барое ки мо шутоби шуруъ карда сода карда бояд фаҳмонем шумода, баъд шумо хулоса карда занг занем. барои камтар мо хай бисёр гап мезанем, барои мисол хеле камтар ба назар нагирем. дӯстони азиз, хона, замин, квартира, чизе ки лозима нависед, мо дар видеои оянда албатта кӯшиш мекунем пешкаш кунем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, сирочина қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ 2, колхози Россия. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ 2 мегӯяд ва колхози Россия. духонага квартира дӯстони азиз ки дар дуюм ошӯна қарор дорад, 39 квадрати метр. ремонтош ремонтҳои замонавӣ, обсвет, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос. хай ремонтоша худтон дар навор дидесен.
нархи квартира мегӯяд 320,000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила савдош мегӯяд дар назди квартира. 320 рақамҳои соҳибшон аст мегафон. метавонед ки маълумоти аниқ пураша аз рақамҳо гиред. лайкҳоро фаромӯш накунед, навора пайдаш кунед, навора сунат то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки срочна қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар шаҳраки Шаҳрраи Уртабузтон аст, яъне ки дар қишлоқи Уртабуз мега асосӣ бо хахтон маълумотша мегирен. 3 сотиқ замин маҳсулат дорад ки гирдванааш маҳкам аст, камтар мақсад ки амхали сохтмон, нархаш 55,000 сомонӣ аст, боз ягон сум муомила мешавад. шаҳри Ҳисор, қишлоқи Уртабуз дӯстони азиз. 3 сотиқ заминаи фавран мегӯяд фурӯхта мешавад, тариқи телефон мегӯяд маълумотои бештарша мегӯяд метавем, нархаш 55,000 сомонӣ. инами рақамҳои мегафони соҳибшон. ягон савол, ягон маълумоти иловагӣ бошад, агар шумо фаҳмидан бара ман занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. ва замини хона, квартира, мошин, аппарат, чӣ маҳсулоте ки барои реклама кардан бошад бара ман дар рақамҳои 885 12 20 WhatsApp, имо, Telegram, чизе ки мехоҳед дар ҳамин номеро пайваст ҳастед. метавонед роӣ кунед, мо реклама кардан мепартем дар ҳамаи сайтҳомон. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.